Хушомадан, хушомадан. Ҳазор раҳмат. Саломат боша. Ҳазорон раҳмат. Мана ҳамин деҳаи Карсанга фаромӯш накунед. Ҳазорон раҳмат. Кадом вақте ки дуромадем пурсен, кавгак човандоз, мо дар хизмат омода ҳастем. Ҳазорон раҳмат. Хизмат мекунем. Раҳмат паҳлвон, раҳмат. Кормона недна гуфта ҳал карден. Ҳазор раҳмат. Обод бошед акаҷон. Ҳама вақт, ҳамеша дуед, марҳамат. Акаи кавгак ассалому алайкум. Салом алейкум. Назин ака. Тинҷи. Ассалому алайкум. Ака Назин. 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 Ака Назин. Ака Назин. Акаи кавгаки Карсанги шумои, на? Саломат бошед. Ай, Саломат бошед ака. Ака, шумо маро намешиносед. Лекин мо шуморо мешиносем. ҳамеша урӯз ҳама шуморо мешиносам. Саломат аммо бошед. қадру қимати шуморо ку ана ҳамо аспи бузитон бардошт. Саломат бошед. ҳама гапи шуморо мега. Ани додари ман, Аҳа. Зафар Паҳлавон. Аҳа. Саломат бошед. Салому алайкум ака. Акаи кавгак. Гӯш мекунам. Ман рости гап паҳлавон нестам. Човандозам нестам. Неки аспа дӯст медорам рости гап. Хоб, хоб, хоб. Неки бо аймара бисёртар анами додармон. Ман дӯст медорам. Зафар Паҳлавон беҳад аспа зур дӯст медора, бо човандози хубам аст охи. Неки ҳамо аспи шуморо дидум ку, ҳамо аспе ки дар ҳамин бузи ахирон 4 даст буза бировард ку. Ана ҳамо аспи қад баланд. Неки ани додари мо Зафар Паҳлавон. Дар ҳақиқат аст дӯстай. Як қади қомати нигоҳ кун. Я нигоҳ кун, қади қомати нигоҳ кун. Асп зеба, ё? Асп зебаи и шутр зеба ҷура. Ака, уштурдан савор шудагиё. Маълуми, маълуми. Ма чӣ хизмат кунам барои шумо? Акаи кавгак. Хош. Мехоҳам ки як ҷоя бирем, ҳамо аспи бузира, ҳамо аспи қад баланда. Савдо мекунем. Гирифта ҳамин додарак монда метем. Шумо як дуо метенем ва мерем, тамом. Дуруст, ман ҳамун аспа фурӯхтанӣ ҳастам, дар ҳақиқат рост мегӯем. Лекин ҳозир ман ҳамин меҳмонои олиқадр хона омадагӣ буданд. Ака ҳамёро мо бояд ҳамиҷа ягон ноҳия бурда авҷа гисел мекунам. Шумо марҳамат бегаҳ ман ҳамин деҳаи Карсанг. Деҳаи Карсанг биёед хонаи кавгаки човандоз. Бега биёед маслиҳат мекунем, кор ҳал мекунем. Дар ҳамун деҳаи шумо бо як кавгаки дига ҳаст. Дуруст, кавги маст. Ӯ кавги маст вай кавгбозай. Не ки вақте кавгаки човандоз ки гуфтим мара нишон медиҳам. Дурусту ба ҳар ҳол ё номи ягон ҳамсоятам гап зан ки ёфтан осон шава. Номи ҳамсоём? Оин ҳамин деҳаи Карсанг дуромадӣ. Рӯ парӯи хонаи ма хонаи гургай. Ана ай тарафаш хонаи зоғ. Ай тарафи дасти ростум хонаи шер, ай тарафи дасти чапум хонаи достак. Ин ҳамин пурсидӣ дарров ҷавоб метиҳам дар ки ҷои. Акаи кавгак. Лабай. ҳамин ту худат дар зоопарк зиндагӣ дорӣ?